Ривояте аст, ки ҳамин хел чӯпоне омада, аввал дар ҳамин деҳа дам мегирад, баъд як чӯби хушки анорро дар ҳамин деҳа, яъне гӯё ки мешинонад. Баъд ҳамин хел ин деҳа ба анористон мубаддал мешавад ва ҳама аз ин деҳа анор мешинонанд ба хона, дар хонаҳои худ, дар манзилҳои истиқоматии худ. Барои ҳамин ин деҳаро деҳаи анористон меноманд. Ҳамин боло мо як деҳа доштем, Анористон буд. Ӯ унҷо ки клет шудак, ин ҳамин қишлоқи моро ба номи Анористон монданд. Пештар Қирғочак буд ва Анористон монданд. Анораш бисёр буд. Пештар деҳаи Қирғочак ном буд то солҳои наздика. Баъд аз он ҳамин ном ивазкунӣ шуд. Дар вақти ном ивазкунӣ мардум пешниҳод карданд, барои ҳамин номи деҳаи Анористон гузоштем ҳама. Аҳолӣ дар инҷа 3400 нафар аҳолӣ дорад. Хоҷагиаш як 600 хоҷагиай. Мардуми тифоқанд, мардуми як гапи як касе гӯш мекардагианд. Мана, барои ободонии қишлоқ, деҳа корҳои зиёде, рости гап, кардагианд. Мана, роҳе ки аз асфалти сеюм омадем то ҳамин болоро ин ҳамин мардум карда. Ин хеле кӯчаҳоро дидем, ҳам сангрез, ҳамаш сангрез карда. Мана, ҳар як кӯча худаш ҳамон илҳом гирифта, 15-та, 16 нафар зиндагӣ мекунад. Ҳамин раҳашонро ҳам хеле бетон карда истодиан. Ҳозир ҳамин иқдоми нек аст, ки мардум мегирифта. Мана, чор синфхонаи калон буд, чор синфхонаи калон нишон додем. Баробари ҳамин, болои чор синфхонада ҳаминҷо панҷ синфхонаи дигар сохта будем. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 соли 1973 сохта шуда, ба истифода дода шудагӣ аст. Баъдан биноҳои бинои марказӣ, баъд биноҳои, мана, дигар биноҳое, ки дар инҷа дида истодем, сохта шуданд. Соли 2024 бинои наве, ки аз тарафи мардуми деҳа барои хонандагони мактаб чор синфхонаи иловагӣ ва як утоқи кории омӯзгорон, ҳамагӣ барои 240 нафар хонанда сохта, ба истифода дода шуд. Дар деҳа зиёда аз 800 метр роҳи байни деҳа то оромгоҳи деҳа бетонпӯш карда шуд, ки дар ин маблағи 400 ҳазор сомонӣ сарф шудааст. Ва инчунин ҷавонони деҳа дар ин саҳми бузург доранд. Ҳар рӯзе ки дар ин ҷо ҳашар карда мешавад, аз ҳар як хонавода як ҷавон баромада, дар ин ҳашар иштирок менамояд ва саҳми худро мегузорад. Хоб, ина, рости гап, мо мана ҳамин роҳамон барои оромгоҳмон як ду сол пеш карда будем. Ино зина кардем, барое ки дар фасли зимистон баромадан табиат душвор буд. Ман имрӯза иқдом гирифтагӣ, мана, роҳҳоро Бетонпӯш кардем ҳама. Бетонпӯш кардагем ҳозир насиб. Чӣ қадар масофа бетонпӯш шуд дохили деҳа? Дохили деҳа агар ҳисоб кунем ҷамъ имрӯзашта ҳисоби миёна ки мо 800 метр я 1200 метр бетонпӯш шудагем, фақат бетонпӯш ҳозир. Бештар аз 1 километр. 1 километр зиёдтарай. Ана роҳе ки мо сангфарш кардагем, ҳисоби миёна хеле ҳамин ягон кӯчаи холӣ намондагем мода. Ҳама кӯчаҳоро сангфарш кардагем, фақат мода як вай мондагай. Як 300 метр мондагай, боқӣ монда ҳама ана санги шихре ки дидем, шебена иро мо партофтем, ҳавор кардем, мардум иқдом гирифтан, насиб боша, ҳамин тобистон ки меша, ай ҳама ҳамин ҳама бетон мереза, насиб боша, оҳиста оҳиста тамоми кӯчаҳоро мо бетон мерезем то ҳамин дар соли 25 ҳамин иқдом ҳаст. سال عجایب بهار، این بهار ببین چه خیلی بهار خوش رو، عجایب بهار خوش رو کار کنه. یگان وجب زمین نزد حوالگیش باید بیکار نمانه. این زمین مادره، زمین میخورانه، میپوشانه. اگر اوبال میشه و اگر ما دهن حوالی مانده که 10 سال، 8 سال، 15 سال زمین داشته باشیم که در زمین ما هیچی نداشته باشیم، اوبال. باید ما یگان وجب زمین ما بیکار نمانیم، باید بکاریم، چی نباشه بکاریم، میان بسته کار کردن در کار. Тарзи шинондани пистаҳои маҳаллӣ дар замоне ки дарахт лалмӣ калон мешавад, замина бояд хокӣ кардан дар кор, чӣ қадр хокша майда кардан дар кор. Баъд ҳамин дар чуқургии 5-6 сантиметр пистара мо ду дона ду дона мешинонем. Як дона исонтар байни ҳар якум расиян 4-5 сантиметр бошад. Пистара мехе шинонда, хоб хокра кам-кам хокра мегардонем ша. А якташ дуташ вақте буромад метавонем ки бо якти дигаша чӣ кор кунем? Бо дигар ҷода кушондан дар кор. Баъди вай сум кардан дар кор. Барои чӣ? Барои вай сум кардан дар кор ки нам напарад. Вақте ки чишид, вақте ки алаф, вақте ки дарахт худаш баромад, гирдои вай бо омада чоғуқ карда, сум карда, алаф мепӯшем ки нам набарад. Дар ҷоҳои лалмӣ ҳар як моҳ як бор як бор хабар гирифта аз аҳоли пистаҳомон вақте дарахт баромад, инҳоро як нигаҳбин мекунем. Вақт баъди як сол пас вақте реша давон, баъд худаш ба худаш савл мешавад. Лекин ин нигаҳбин кардан 3-4 сол фақат аз ин нигаҳбин кардан дар кор ки ягон чӣ бошад, ягон мисол алафша мезанем, аҷриқ бошад, чиҳои алафҳои бегона гирифтан дар коре то савз шидан. Савз ки дарахт калон шид, албатта мева метиҳад. Яъне камкак заҳмат кашидан дар кор. Дар ҷоҳои лалмӣ ҳам хешинонда мешавад. Агар бар ин мо об резем, қоқ мекунем. Ҷоҳои лалмида фақат ҳамин хогарда карда, гирдаша сум карда ва алаф пӯшондан дар кор. Саршӯи баҳорда як 400 та ниҳол дарахт шинондем, ай пиставу бодом. Ҳам писта ҳам бодом шинондем. Пистаи маҳаллии худмон, аз эрони маҳаллии худмон шинондем. Ино вақте калон шавад, инҳо дар 14-15 сол ба мева метиҳад. Бодом 2-3 сола метиҳад, не ки писта то 14-15 сола. Пайвандӣ бошад, ай се боло мева метиҳад. Дарахтҳои ҳаста 20-25-30 сол шид, пистаҳо мева метиҳанд. Ҳар сол 400-500 кило писта ҳаминҷо мешинанд мардум. Мо қариб 84 та хоҷагии деҳқонӣ дорем. Ғайр аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ки дар боло ҳастанд ва ана себу ангуру чорводорӣ мекунанд, дар ҳама болан ана миқдори чорво хеле зиёд доранд, аспу гову гӯсфанд доранд, буз доранд. Дар ҳам боло ҳар якташ мумкин 300 та 200 та доранд, зиндагӣ мекунанд, ҳамонҷо кор мебаранд. Ҳамин мардум ба пахтакорӣ асос гузашта сардори давлат таъкид мекунанд борҳо ки мисол дар заминҳо пахта асоси аст, пахтакорӣ аст. Баъд аз он як қисми мардум барои хӯроки худаш гандум дигар чӣ мегирад, зиёдтиша мардум мехарад, мефурӯшад, ҳамчун хӯрока истифода мебаранд. Барои хӯроки чорво кам беш заминро барои хӯроки чорво истифода мебаранд. کوه بین برای ما، یک کوه بین، یک کوه پروردگار برای چی داد ما رو؟ برای چهار بکن، پیش هیچ کس زار نکن. Вақте ки ай худат бибироя, ҳамин меоя, я меҳмон меоя, я падарот меоя, ё ака додарот ая ҷо меҳмонӣ мебиёя, якташа мисол зат мекунӣ. Агар парвоам дошта боша, ки ман ҳеҷ чиз зор, чорводорӣ, мол дорӣ, ҳол дорӣ, гуфта ай қадим бобаҳомон мегуфт, ки мол дорӣ, ҳол дорӣ. Имрӯзҳо дар деҳаи Анористон мардуми ин деҳа ба чорводорӣ, ба боғу боғдорӣ, ба доштани хоҷагиҳои деҳқонӣ, дар ин деҳа зиёда аз 41 нафар хоҷагии деҳқонӣ мавҷуд аст, ки сарварони хоҷагиҳои деҳқонӣ ба кишт намудани кишти асосӣ, яъне кишти пахта, кишти картошка, пиёз, сабзӣ ва дигар зироатҳои техникӣ, аз он ҷумла ғалладонагиҳо машғул мебошанд. Дар ҳар як хонаи мардуми деҳаи Анористон чорвоҳои калони шохдор ва чорвоҳои хурд, яъне бузу гӯсфанд мавҷуд аст, ки мардум аз инам як буҷети оилаи худро ғанӣ мегардонанд. Агар ҳисоби хел ҷамъ кардем, мумкин зиёда аз 3000 зиёдтар моли майда дорам, мумкин 1000та моли чорвои калони шохдорам ҳаста. Як чарогоҳ ҳаст, мардум аз ҳамин, як қисми мардум ризқи рӯзиш аз ҳамин аст. Ҳаст мардуме, ки 100та, 150та мол дора. Ҳай, ман ҳамин чарогоҳ ҳаста, шароитшон ҳаста. Техника ҳаста, боғ ҳаста, замин ҳаста, самаранок истифода мебарем аз замин. Дарахт ҳаст, хай, мол ҳаст, ҳол ҳаст, зиндагӣ ҳаст, хубай, ягон камбудӣ надорем. Моли майдам як 18та ё 20та дорем, да 18та бояд боша, 11та вай гирифте, тул гирифтем ҳозир. Хай, бо ҳозир бо вай дора, давом дора. Се вақт авқотша метиҳем. Вай худаш вай дорад, хӯрок дора, хӯрокша сари вақт метиҳем. Як моҳда як бор ай таҳти назорати духтур мегузаронем, нигоҳубин мекунем обша, донша. 17та мурғай, якта хурӯзай, ана вай мекунем, 15та, 16 дона ҳар вақт тухм мегирем. Ай худмон зиёдатира, мисол, магазин мебарем, бозор мебарем, дон мегирем, вай мекунем, нигоҳубин мекунем, дору ба дору таъмин мекунем ша. Инам хел. Ба ҳар ҳол, агар хӯрок шудӣ, ҳамон сари вақт корҳои тиббӣ ча бигузаронӣ, ҳамон аку бевай дору намешавад, рост. Ҳар вақт вайро дору метиҳад, як укол мекунад, як керамик хеле, як сӯзанак дорад. Ана ҳамон 18, 20 мурғ дорад, ҳам хӯрок шуда, ки хӯроки худшо метиҳӣ. Ҳамин як гранул ҳаст, 40 кило хлинчаш, ҳамаро метиҳ. Агар 20 мурғ бошад, 21, 18та, 20та тухм ҳар рӯз метиҳад, зимистону тобистон метиҳад, агар шароиташ нағз нигоҳ дорӣ. Ҳамин хай, зиндагии мардум, ҳар 20та ҳар рӯз намехӯрад, хона ҳаста, хай, 10таш хӯрд, 10таш барои зиндагиш, барои як чи дигар истифода, як собуншо мегирад, як равғаншо мегирад, ҳамон барои рӯзгораш истифода мебарад. Гандум батем, тухм намекунад. Ин вай худаш ҳамин қоида дорад, 40 кила дон дорад, дар бозор мефурӯшанд. Агар ҳам дона бихӯрад, тухма сари вақт мекунад. Агар гандум ки хӯрдак, тухм намекунад. Мекунад чорта, панҷта, сета, ҳар хел. Ай хеле ки 17та ҳар рӯз намекунад, 15та. Агар ки донша сари вақт бате, дони худша сари вақт бате, рӯза 15, 16 то 17тара мекунад. А доне ки худаш ки набоша, гандум боша, ҷугорӣ боша, як чи дига боша, панҷта, шашта зиёд намекунад. Ира гов медушем, шира мепазем, баъд чака мекунем ша, баъд дуғ мекашем. Дуғшем маска меша, хай маскаши бо мегирем. Гови навзоидагӣ боша шир дора, гови бочи боша шираш камтара. Ай гови мо ака пештар зоидага шираш бо камтар шидай. Момоҳомон чолов мекашид, маска мекард, дуғ мекард, таҳмол мекард. Таҳмол, ин таҳмоли тоҷикӣ. Ҳамин тоҷик таҳмолаш қади зеб дорад. Тоҷик дуғаш қади зеб дорад, чахдегаш қади зеб дорад. Чахшу эхштомунум. Эхштомунум будак ва ке чишид ба дига, ай пирши дига накшид ба мо овардам. Мара дода хай губо то истифода бурдам бики. Овардам ба дига бурдан хай духтарошам баъд чи накардан ака. Дасти мада эстод бо келни калон будам. Дасти мада эстода. Хай мекашем, амо гудукҳо мехӯранд. Ҷамъ кунӣ ягон вақт баъд таъмол мекунишон гудукҳода. Таъмол бигӯван таъмол мекунӣ мехӯранд. Дастон монда як косакҳои сафолиза пештарако сафолиза ҳам як аз сари дуғуш мегирифт, як пиёла чолову медодам мехӯрди, аҷоиб аҷоиб роҳат мекардӣ. Деҳот бояд боша. Деҳот дар зиндагӣ мекунӣ бояд чолов дошта бошӣ. Деҳот зиндагӣ мекунӣ гов дошта бошӣ, моли майда дошта бошӣ, чакка дошта бошӣ, дуғ дошта бошӣ, ҳамаш бояд маска дошта бошӣ. Бояд дар деҳот ки зиндагӣ кунӣ бояд дошта бошӣ. Таксириро гул мекашем, баъдан ба риштаҳои пешҳо риштаҳои пилла, пахта бо ҳамоҳо медухтанд. Ҳоло риштаҳои абрешим ҳамоҳо кати медузем. Аввал гул мекашем, ба риштаҳои ранга гул меандозем, медузем, сӯзандӯзӣ мекунем. Ана иёш боша вай аст қароқдӯзӣ мегем. Вай миллии қадимаҳое ки аз бобову бибиёмон мондааст, мо аз бибиёмон аз давраҳои пеш ёд гирифтагӣ. Ҳозир мо худмон медузем бо гашта ини духтаракҳои синфи 8, 9, 10, 11-ро бисёртар дар таги дасти худамон гирифтагӣ ҳар вақт медузанд, гулдӯзӣ медузанд, ина қароқдӯзӣ медузанд. Ё ҳамаш чиёи ҳамин духтаракҳое ки китимон ҳастанд ҳамоянд худшон медузанд, ҳамин киртаҳои чиканшона бози қароқӣ баромадааст. Ини вай даравшакдӯзӣ мегем, ё баромадагиай медузем. Як бози зардӯзӣ меган, вай медузанд. Бо хеле баромада мошина попурӣ меган. Бо ҳамин риштаҳое ки худшон вай кардагия ба ҳамо чӣ мекунем, мо медузем. Духтани болишту гулдӯзиҳо, инчунин попурдӯзӣ, қароқдӯзӣ, шероздӯзӣ, бофтани чолбанд, гилемдӯзӣ ҳатто дар ин деҳа мавҷуд аст. Айни замон дар ин деҳа цехе мавҷуд аст ки зиёда аз 20 нафар духтарони ҷавон омада дар он ҷо ҳунарҳои мардумӣ, духтани курта, куртаҳои миллии тоҷикӣ, духтани болиштҳои қароқӣ, духтани гулдӯзиҳоро меомӯзанд. Ва инчунин дигар дар 3 моҳ зиёда аз 20 нафар духтарон ин ҳунарҳоро аз худ намуда, боз 20 нафар духтарони дигар аъзо мешаванд ва оҳиста оҳиста ҳама духтарони ин деҳа бо марҳила барои духтани Ҳама куртаҳои миллии тоҷикӣ, инчунин аз худ намудани ҳунарҳои миллии тоҷикӣ шавқу рағбати зиёд дорад. Ҳама вақт духтарҳо завқ доранд, ки моро ёд бидиҳен. Мо мақсад гулдӯзӣ, қироқдӯзӣ, даравшакдӯзӣ, попурдӯзӣ, ҳами ҳамора ҳол бо завқи худшон синфҳои 8, 9, 10, 11 ҳамаш пеши мо бисёртаргӣ меоранд, ки муаллима, ҳамин чиёро биё мо ёд бигирем. Ина ҳозир духтестиянд киртачаҳо, ана таксричаҳо, ина курпачаҳакҳо духта, рафидадӯзӣ ҳамаша кардаистиянд. Нархи и қиматтара, и як болишти майдаак 30-35 сум медузанд, мефурӯшанд, мехаранд арӯсако. Як парш дута болиштакай ине кати амраҳ дора ҳозир дар ҳамин чиё. Ана ан иё ки бошад, дарозай то 60-65 сум мефурӯшем. И қироқдӯзиай ҳамира бо ҳаст, ҳамин хел гулдӯзӣ, болиштои дароз 60-65 сум мехаранд арӯсакое, ки ҳозир арӯс шидистиянд. Ана иниё даравшакдӯзакай ҳамиё 20-25 сум мера мефурӯшем мо тайёр карда ҳамиямиёра, барое ки ё дутан як пар ҳисоб мешаванд, якта икти ду пар мешавад. Ина болиштои гулдӯзӣ бо бисёртаргӣ оли анъана кардиям, болиштои қароқдӯзӣ ҳамиямиёра мефурӯшем. Декабри соли 65-ум омадагием, шу кардам дар Россия, солдатаме дид овард буд. Барои ман ҳама ин чӣ буд, бисёр аҷоиб буд, аз хӯрок сар карда, аз зиндагонӣ карданашон сар карда, ҳама чӣ барои ман аҷоиб буд. Пешвоз гирифтан мара хуб. Модари шавҳаром зинда буд, нағз буд, вай пешвоз гирифт. И нигоҳ кард ма шиштан, шиштан гуфтанд, ки биши, лекин инро ман намефаҳмидам. Рост истодам. Вай фаҳмид мешавад, ки фикр кард, ки ма шишта наметавонам. Амахали гирифт, ду курпача колола кардай монд, ба кашид мара, аз гифтом кашид: шин. Хай, и якум рӯз монд буд. Баъд одами бисёр ҳозир, чанд талаба будон, ҳозир маълим будон, ва ё ҳамаш дар пеши треза, дар пеши дар омудон, ки рус омуда. Дар он вақт набуд ҳеҷ кас. Барои ма бисёр ҳама чи вазминтар буд, лавз вазминтар буд. Хеварум ҳарчи дар пешам ҳамеша буд, талаба буд. Ана вай бисёртар ктима, бисёртар авай буд, гап мезад, не ки бисёртар, чӣ бугум, ишора кати. Ба зур ки меомад, ҳама чи ёд гирифтан мегирӣ. Ба байни халқи Таҷикистон ки ма будум, маҷбур шудам чизе ки чиз мекардам. Хай, бега шавҳарам меомад, ду-се калимае ки кудоми бо ёдам ҳаст, нодуруст, ҳозирам мумкин лавзи ма он қадар дуруст не, лекин дар он вақт пурра вай аввал механдид, ман зих мешидам. Ба хайку такрор мекард, мегуфт, ки ина махали меган. Ба гап мезад, ки ба забони русӣ чӣ мешавад. Хай, хеле оҳиста оҳиста. Ай ҳама пеш ма ягон кор карда наметавонам, и вазминии ма бисёр буд, кор карда наметавонам. Баъд аз ҳама пеш шавҳарам гуфт, ки ой, ичне хмир кана. Ба хуштоманам нигоҳ кард, нигоҳ кард, синимав мақсад хмир кард. Ба эстудам, ба сини шавҳарам гуфтам: ух, гап зан, ки чанд ков мегиранд, чанд корт мегиранд. Ба гӯё худам дарс додам вайр, ки чӣ кор кардан дар кор. Ба вай гирифт, ина анамик туоки хмиркунӣ монд, ина гуфт, ина амик ов. Ма гирифтам аму туока, нигоҳ кардам, чиз майдатар биём. Ҳама дигар ранги ранги кино шидум, ки ҳама нигоҳ доранд. Ма гирифтам дари як кастрюлька аму ов. Чапа кардум, ба гаштурк дуюм бора авайра андохтум. Сини ма нигоҳ кардон, ба шавҳарам чӣ кор кардӣ? Ма гуфтам, ба пагаам пеши ма биёя, нигоҳ кун, ма ина ҳозир дидум чанд калову дар кор. Ана ба дигар бо гаштурк пагаам ма мекалову мегирем. Ба орд гуфтон ки беҳисоб мақсад орд чанд ки дар тувок андохтон, бехтан дар кор хак ир ҳама ками ками медонистум айхона ай Россия. Ана баъд хмир кардан хак ҳама чи кор вазминтар аввал. Хмир кардан гирифтам, хуштумонам ялав кипид. Ма гуфтасам модар ворие ҳар як чиз ёд медод. Ҳамаи хӯрокҳои миллии тоҷикиро пухта метавонанд. Яке аз хӯрокҳои дӯстдоштаи онҳо хӯроки оши бурида, далда, қурутоб, шакароб, кадулафкак, умоч ва дигар намуди хӯрокҳои миллиро аз ӯҳдааш баромада метавонанд ва имрӯз ба насли наврас, ба духтарони ҷавон ва келинҳояшон меомӯзонанд. Хай ма нунҳои майдатар мекунем, ҳозир оилаи калон нестам, яке нун, кулча и ҳама чи шукри худо ҳама инора ма метавонам карда. Кулча, тамол, тамоли барои туям, барои чизам тамол мекунам. Калама пештараку катлама ҳозир кам, вайрам мекардам, ҳама кор чиз мекардам, ҳама ина саманак. Саманакам мекардам, саманак деги калон дорум, ба саманак мекардем, дубора дубора саманак мекардам. Барои омода кардани хӯрокҳои миллие ки дар фасли баҳор омода мешавад, оши бурида, далда, қурутоб, шакароб аз он намуна хӯрокҳое мебошанд ки имрӯз мардум дар ҳамаи гӯшаи ҷаҳон омода месозанд, онро пешкаши бинандагон мегардонанд, зеро ин хӯрокҳои миллии мо ҳам бақувват, ҳам аз тариқи витамин бой аст. Муддати ӯ қадар дароз сарфа намешавад. Дар чанд лаҳза мо метавонем ки ин хӯрокро омода созем ва пешкаши бинандагон гардонем. Худам нақс мебинам ошсиюк. Ба ҳам ошсиюк ҳар хел мумкин пухта. Мумкин мисол мерим ки рӯдакҳои мол агар ки авай боша, бо чӣ хушрӯ аввал мепазонӣ вайора, тоза мекунӣ, тайёр мекунӣ, мепазонӣ, букти авай чӣ хушрӯ мешавад. Як рӯз бояд вайор шакаров, як рӯз дигар тамол, тамол албатта тавистони дуруст вай тамол бо. Баъди вай ош сиюк бо нест. Бёр мегуфт, бёр, бёр. Уш шиштагӣ амита фармон додасон, значит бакана, тамом. Хеле дар дохили хӯрокҳои миллӣ мо ҳамеша алафҳои баҳорӣ дорем, чӣ райҳон бошад, чӣ пиёз, гашнич, ҳамаи он алафҳои баҳорие ки имрӯз омода шуданд аз хӯрокҳои миллии мо аз ҳаминҳо, аз витаминҳо боянд. Барои ба қувват гардонидани саломатии инсон мо аз инҳо истифода мебарем. Даста задану буриданро маҳорати баланд талаб мекунад ки ҳар як кадбону бояд онро аз тариқи чӣ шабак, чӣ аз тариқи телевизор бошад, чӣ ёд гирад, зеро ин касби бобогию бибигии мо ҳамеша барои мо зарур аст. انا اکنون بهار شده است دلده میکنن، سمنک میکنن، انا با گشترکا مادرها تحمل میکنن، با دیگ در روغن اندازه قلمه میکنن، کلچه میکنن، نون تاجیکی میکنن، نون پترخمیر میکنن، نون تنگ میکنن، پتیر میکنن، چنگالی میکنن، قروتاب میکنن. فطیری گرمک میگیریم، تیار میکنیم، آب اول میندازیم، об мендозем. Баъд намак мендозем, намак мечашем. Баъд аз он фитир, фитирро резӣ мекунем. Ҳаракат мекунем, ки фитир хунук нашава, барои он ки фитир ки хунук шид, маззаи вайр дига мешавад. Агар ки фитири гавстар боша, вайро ду фарқ кунӣ, баъд майда резӣ кунӣ. Баъд баъде ки об кути фитир якҷоя шид, яъне тар шуд, баъд аз он чизи маҳсулоти чизи доштагӣ, гашнич, пиёз, ана и асосӣ барои фитирмон ки пиёз. Хай, вақте ки дар тобистон, вақте ки боғор хеле чиз мешавад, помидорам майда мекунем, помидорам резӣ мекунем. Сабзавот хай ҳамеша, шукр, ҳамеша ҳаст, зимистону тобистон ҳаст. Салат мекунем, хумон салатор мекунем, салат мендозем. Каламфур мегӯянд, занҷибил мегӯянд, ана вайро мендозем, лекин вайра ҳар кас чени худаш мендоза, барои он ки мумкин якта тез намехӯра ё он ки баръакс якта тез бисёр мехӯра. Ана иш куров кардана. Агар ки курутов бошад, вайро аввал курут, ё он ки курут агар набошад, ҷиргот мегирем, чака мегирем, вайро каме ов мекунем. Лекин фитир бо он каме зиёдтар руған андохтан дар кор. Боз хеле фитир ки кардем, баъди вай майда мекунем, лекин пиёзи сафед резӣ карда, бисёртар руғани зард кати ё ки руғани маска кати вайро сурх мекунем. Баъд агар рехти дар рӯи вай, вақте ки ҷи овоз меброра, дар он вақт хурсандӣ мекунӣ, ки курутов соз омад. Не ки овоз ки наромад, ягон чиз камбутӣ кардӣ. Барои ма ватан гӯё ишид, барои он ки омадана майда майда будам омадана. Ана баъд чор фарзанд кардум, фарзанду ҳамеҷиди, ҳама хонадор. Шукри Худо, ки 35 набера дорум, 15 абера дорум. Падар модарам рафтагӣ, дигар ватани ма дар пеши фарзандом. Чанд тӯй кардум, бачакоро аскарӣ бурдон, бачакоро аскарӣ пешвоз гирифтам. Он вақте ки фарзандои ма чени аскар бача шидон, мо тӯй кардем, гусел кардани вайра, гусел карданина тулған. Ба ёд бирасон, ба ёд бирасон, ки бо ма аввал писари калоним гусел карданда каме флух-флух кадгирӣ кардум, ки дар хони ма ҳеҷ кас намебиёяд. Ба хуштумонам зинда буд, и хел нагу, гуфт: «Ту хӯрок тайёр кун». Майли, гуфтаму худам гирӣ кардастам, ки ҳеҷ ке намебиёяд, мақсад дар хона. Яке нигоҳ кардум, ҳамин қадар, шукри Худо, ҳамин қадар хона пур шид. Медонед чӣ, парак парак мешавӣ, хурсанд мешавӣ, ки одам дуромадай хона, дар хона одам дуромадагӣ.